идомаи повест. Посбон дар сағирхона ятимро ба як ҳуҷра дароварда, конвертеро, ки дар дасташ буд, ба як касе, ки дар он ҷо нишаста буд, дод ва худаш бо ятим ба рӯи дивони нарме нишаст. Он кас конвертро кушода, хатро бароварда хонд ва сарашро набардошта, бисёр хуб гуфт ва қаламро гирифта ба рӯи хат чизе навишт ва яке аз қубачаҳоеро, ки дар пушти он кас дар девор қатор шинондагӣ буд, пахш кард. Аз хонаи дигаре каси дигаре даромада омад. Касе, ки аз корҳояш сардори сағирхона буданаш маълум буд, хатро ба дасти он одами навомадагӣ дода, инро ба расмият гузаронед гуфт. Он кас баъд аз он ки хатро аз назараш гузаронид, ба ятим як нигоҳ карда, бача ҳамин аст гуфта аз сардори худ пурсид. Бача ҳамин аст, гуфт сардор, дар ҳолате ки як дафтарро варақ зада истода буд, бе он ки сари худро аз кори худ бардорад. Он кас ба ятим ва посбон нигоҳ карда, кани биёетон гӯён, онҳоро аз дунболи худ гирифта бурд ва худаш ба столи пеши чорпоя гузашта нишаст. Барои нишастани онҳо низ нимкатро нишон дод. Онҳо ҳам нишастанд. Он кас, ки аз корҳояш котиби сағирхона буданаш маълум мешуд, дафтареро кушода, ба хате, ки сардораш ба ӯ дода буд, нигоҳ карда, ба он дафтар якчанд сатр гап навишт. баъд аз он як коғази сафедро гирифта ва ба гӯшаи вай штамп пахш карда, дар рӯи вай ҳам чанд сатр гап навишт ва дар поёнаш муҳр пахш кард. Пас аз хона баромада, як зани миёнсоли сафедпӯшро ҳамроҳи худ оварда, хати худаш навиштагиро ба дасти ӯ дода, ба ятим ва посбон ишорат карда, инҳоро гирифта баред, ба бача либоси сағирхонагӣ пӯшонда, пӯшокҳои дар танаш будагиро ба ин кас диҳед ва хатро ҳам даст монда ба ҳамин кас диҳед, гуфт. Посбонро нишон дод. Занаки сафедпӯш ятим ва посбонро ҳамроҳи худ гирифта бурда, ба як хона даровард. Ин хона хеле калон буда, дар як тарафаш шкафҳои либосовезӣ қатор карда мондагӣ буд. Занаки сафедпӯш яке аз шкафҳоро кушод. Дар он ҷо либосҳои гуногун қаддубар буд. Занак як даста аз он либосҳоро гирифта, ба қадди ятим андоза карда дид. Он либос ҳам кӯтоҳ ва ҳам танг бар ин менамуд. ӯ он либосҳоро ба ҷояш гузошта, боз як даста либоси дигарро гирифта истода, ҳозир аз ҳамин дарозтар ва васеътар либос надорем. Агар тангӣ кунад ҳам, кӯтоҳӣ кунад ҳам, ҳаминро пӯшида меистӣ. баъд аз он мувофиқи қадду бастат либоси дигар мефармоем, гуфт ба ятим ва ба посбон нигоҳ карда, шумо боз қадре нигарон шуда меистед, ман либосҳои дарбардоштаи бачаро кашида бароварда ба шумо медиҳам. Гӯён ятимро бо як даста либос ба як хонае, ки дари даромадаш аз даруни либосхона буд, гирифта даровард. Майлаш, гуфт посбон, монанди касоне, ки дилашон тангӣ карда бошад. ҳуштаккашон ба рӯи хона қадам задан гирифт. Занак посбонро бисёр мунтазир накарда, либосҳои дар тани ятим будагиро гирифта бароварда, ба як газет печонда ба дасти ӯ дод ва хати котиб ба худаш додагиро ҳам даст монда ба вай супурд. Занак баъд аз хушбошӣ карда гусел кардани посбон, худаш ба хонае, ки ятимро дароварда буд, боз даромад ва баъд аз чанд дақиқа ӯро аз дунболи худ гирифта баровард. Агар посбон нарафтагӣ мебуд, бовар намекард, ки ин бача ҳамон бачаест, ки худаш овардааст. ӯ дар оби гарм тану бадан ва сару рӯяшро бо собун шуста, тоб тоза шудааст.
мӯяш шона кардагӣ, нохунҳои дасту пойҳояш гирифтагӣ, курта лозимии сафед, костюми сафед, брюки сафед, калапуши сафед, пайпоқи сафед ва туфлии сафед пӯшидааст. ба пеши оинаи қаднамо рафта нигоҳ кун канӣ, худатро мешиносӣ, гуфт занак ба ятим. ман аз ин пеш худро дар оина надидаам, ки имрӯз чӣ қадар дигар шуданамро муайян карда тавонам, гуфт ятим ва ба тарафи оина рафта истода, ба оина рӯбарӯ шуда, ба худаш нигоҳ карда истода, илова кард: агар худро пештар дар оина дидагӣ мебудам, имрӯз дар зери ин сару либос албатта худамро шинохта наметавонистам, гуфт ва лабҳои бо ханда кушодашуда рафтаашро ба ҳам кашида натавониста чанд сония нигоҳ карда истод. дар вақте ки ятим дар пеши оина буд, ба пеши тирезае ки бар рӯ ба рӯи оина кушода мешуд, як бача аз берун омада рост истода, ба акси аз даруни оина намуда истодаи ятим диққат карда нигоҳ карда монд. ин бача аз ятим баландқадтар ва тану баданаш аз ӯ пурратар ва дасту пояш аз дасти пои ӯ расидатар буд. лекин афту андомаш ба ятим монандӣ дошт. чашми ӯ ҳам монанди чашми ятим сиёҳ, рӯяш ҳам монанди рӯи ӯ сафеди сурхчатоб, мӯяш ҳам монанди мӯи ӯ тусии ҷилӯдор ва дасташ ҳам монанди дасти ҳозираи ӯ шуста ва покиза буд. ин бача қадре ба акси ятим нигоҳ карда истода, аз он ҷо ба пеши дари даромади хона рафта, аз он ҷо «Хола, даромадан мумкин аст?» гуфта пурсид. занак ба он бача нигоҳ карда «Мумкин аст, марҳамат кунед», гуфт. он бача ба хона даромад. ятим, ки ба хона даромада омадани касеро пай бурда буд, аз пеши оина рӯяшро гардонда ба ӯ нигоҳ кард. бачаи нав омадагӣ баъд аз қадре ба ятим нигоҳ карда истодан: «Мебахшӣ рафиқ, магар ту писари муродамак нестӣ?» ятим аз ин пурсиши ногаҳонии як бача, ки ӯ номи худаш ва номи падарашро бехато ёфта буд, дар ҳайрат афтода, ҳатто ҷавоб доданро ҳам фаромӯш карда, ба пурсанда бо тааҷҷуб нигоҳ карда монд ва баъд аз фурсате: «Ту ака қурбони ман ку, акаҷони ман ку?» гӯён ба тарафи ӯ давид. ҳар ду ҷавони наврас баъд аз якдигарро ба оғӯши кашида бусида вохӯрӣ кардан, ба аҳволпурсии якдигар даромаданд. «Кани гап зан, дар куҷо будӣ? Модарат тандуруст аст? Дар ин ҷо чӣ кор карда истодаӣ?» гуфта қурбон аз ятим пурсид. «Рӯзҳои аз сари ман гузаштагиро напурс. Барои гап зада додани онҳо шабе дар кор аст. Субҳ надошта бошад, ё рӯзе дар кор аст, ки офтобаш фурӯ наравад. Модарам дар вақте ки ман аз вай ҷудо мешудам дуруст буд, зинда буд, лекин зиндадаргур буд. ҳозир ман дар ин ҷо ба ҳамин сағирхона даромада ҷойгир шуда истодаам», гуфт ятим дар ҷавоби ӯ ва навбати пурсупосро ба худаш гирифта пурсид: «Кани худат гап зан, ҳолат чӣ тавр аст? Падару модарат саломатанд? Қишлоқ ба чӣ ҳол аст? Худат ин ҷо чӣ кор карда гаштаӣ? Аз сари хурди ман ҳам бисёр балоҳои калон гузашт. Падару модарам аз тарафи босмачиён кушта шуданд. Қишлоқ ҳам аз тарафи онҳо сӯзонда шуд. Барои гуфта додани ҳамаи он воқеаҳо бесубҳ шабе хоҳам, бо ту ғами дил гӯям, ман гирьяму ту хандӣ, танҳо туву танҳо ман. Худам бошам дар ҳамин сағирхона парвариш ёфта, хату савод бароварда, ба камсамол даромадам. ин сағирхона дар таҳти шефии ташкилоти комсомолии сарҳадчиён аст. ман дар ин ҷо аз тарафи ташкилот барои тафтиши баъзе корҳои сағирхона омадам», гуфт қурбон ва дасташро ба тарафи ятим дароз карда
хайр, ҳозир саломат монд. Ту дар ин ҷо ҷойгир шуда хотирҷамъ шав. Ман ҳам корҳои ба худам фармудаи ташкилоти комсомолро ба ҷо орам. баъд аз он дуру дароз бо ҳам нишаста дарди дил ва саргузаштгӯӣ мекунем, гуфту дасти ятимро маҳкам фишурда Қурбон баромада рафт. Ятим бошад дар бораи чӣ гуна ҷой ё одам будани комсомол, ки Қурбон ба вай даромадааст ва ин сағирхона калони озода ҳам ба вай нигоҳ мекардааст, андеша карда монд. хонандагони мо бошанд, ба шунидани саргузаштҳои Қурбон ва падари ӯ ҳавас доранд ва мо бошем бо баён кардани он воқеаҳо ба қаноат кунандани ҳавас ва шавқи хонандагони худ кӯшиш мекунем. падари Қурбон, Рӯзимурод, дар аввалҳо дар тарафҳои Бухоро мардикорӣ мекард. ҳар вақт 5-6 танга пасандоз кард, ба қишлоқи худ омада зану бачагонашро медид ва нафақаи онҳоро тайёр карда боз ба кор мерафт. ӯ дар яке аз ҳамин гуна сафарҳояш дар вақти аз Бухоро ба қишлоқи худ омада истоданаш, дар роҳ ба гур карда истодани мурдаи Мурод, ки об бароварда партофта буд, рост омад. Мурдаи ӯро шинохт. ҳатто ба пои худ ба дарьё наофтодани ӯро, балки аз тарафи касе бо тири милтиқ кушта шуда ба дарьё партофта шуданашро ҳам бо аломати тири дар паҳлӯи ӯ даромада рафтагӣ муқаррар кард. ҳамин хабарро ӯ ба қишлоқ расонид ва баъд аз пурсукови бисёре ӯ муайян кард, ки Муродро Шоқул бо фармоиши Эшонқулбой кушта ба дарьё партофта будааст. лекин дар он вақт ӯ ба муқобили он ҷинояткорон мубориза карда натавонист, чунки ҳукумати амир ва амалдорони ӯ бойҳоро ҳимоят мекарданд ва линги камбағалонеро, ки ба муқобили бойҳо сар бардоранд, ҳатто гап зананд, аз осмон меоварданд. лекин дар рӯзи гурези амир ва ба гурез тайёр шуда истодани бойҳо, дар вақте ки ӯ дар байни камбағалон ба муқобили боён ташвиқот мекард, ба тарзи справка болои ин ҷиноят ва ҷинояткоронро рӯйрост кушода дода буд. Рӯзимурод дар вақти сохтани роҳи оҳани Бухоро Тирмиз аз якамардикорӣ даст кашида, дар қатори коргарони заминкови роҳи оҳан даромад. баъд аз сохта шудани роҳ ва ба роҳ даромадани ҳаракати поездҳо, ӯ дар депои Тирмиз коргари корҳои сиёҳ шуда кор кард. чанд гоҳ ба ҳамин сифат кор карда гашта, сониҳо дар ҳамон депо шогирди оҳангар ва баъд аз он халифаи оҳангар шуда кор кард. Рӯзимурод революсияи феврал ва октябрро дар байни роҳи оҳанчиёни Тирмиз ва ҳамроҳи онҳо пешвоз гирифт. дар байни онҳо тарбия ёфт. дар он ҷо шуури синфияш кушода шуд ва тараққӣ кард. ӯ маъно ва сабабҳои синфии кушта шудани Муродро аз тарафи Эшонқулбой ва Шоқул дар ҳамон вақтҳо фаҳмид. ӯ мехост, ки мақсади ҳақиқии онҳо аз куштани Мурод ин хусусро ба камбағалон фаҳмондан аст, ки агар онҳо бо баён мутеъ бошанд, аз гуфту фармони онҳо набароянд ва агар бойҳо талаб кунанд, ҳатто занҳояшонро ҳам аз онҳо дариғ надоранд, ҷон ба саломат мебаранд ва дар дунё зиндагонӣ карда метавонанд, вагарна Мурод бар ин мурда мераванд. дар вақтҳое ки Рӯзимурод дар депои Тирмиз кор мекард, дар Бухоро воқеаи Колесов рӯй дод. дар воқеаҳои Колесов ҷадидан роли авантюристӣ, хоинӣ ва дурӯягиро бозӣ карданд. аз як тараф мо революсионер рафтар роҳбарии ҳаракати оммаро ба дасти худ гирифтанӣ шуданд ва аз тарафи дигар бо амир роҳи муросо ва оштиро пеш гирифта, роҳи ҳаракати революсионии оммаро бастанд.
амир аз ин фурсати сулҳ ва оштихоҳии ҷадидон фоида бурда қувваи худро сафарбарӣ карда, меҳнаткашони ба муқобилаш бархостаро тормор кард ва он меҳнаткашонеро ҳам, ки ҳанӯз ташкил наёфта буданд, лекин дар дили худ душмании амир ва синфи мустасмирро мепарвариданд, хона ба хона ва танҳо дастгир карда кушт. амир дар ин ҳаракати контрреволюсионии худ барои маҳрум кардани меҳнаткашони Бухоро аз ёрмандии халқи бузурги рус ва аскарони сурхи ӯ аз ҳама пештар роҳҳои оҳани аз қаламрави худаш мегузаштагиро вайрон карда, ба сурати ваҳшиёна ва хоинона коргарони роҳи оҳанро бо зану бачаҳояшон кушт. аз ҷумла коргарони роҳи оҳани Бухоро Тилмизро ҳам, то бачаҳои ширмаконашонро сар бурид. яке аз коргарони роҳи оҳан, ки аз ин террори амир ҷон ба саломат бурда буд, Рӯзимурод буд. Рӯзимурод бо коргарони рус ва партияи болшевикӣ алоқа карда, дар музофоти Бухоро ба муқобили амир дар роҳи барпо хезондан ва шӯрондани меҳнаткашони Бухоро кор кард. дар революсияи Бухоро яроқ ба даст гирифта иштирок кард. дар Бухорои Шарқӣ дар Тоҷикистони имрӯза барои пеш кардани амир аз он ҷоҳо дар қатори партизанҳои сурх, ки дар паҳлӯи аскарони сурх истода меҷангиданд, ҷой гирифта мубориза кард. дар вақти гурехта истодани амир дар байни меҳнаткашони Бухорои Шарқӣ ташвиқот бурда, онҳоро аз иғвои бойҳо халос кард ва аз ин ҷумла ба қишлоқи худаш, ки дар сарҳад буд, рафта меҳнаткашони он ҷоро ҳам аз пайравӣ кардан ба бойҳо нигоҳ дошта монд. Рӯзимурод камбағал ва батракони қишлоқро на танҳо аз пайравӣ кардани ба бойҳо нигоҳ доштан намонд, балки меҳнаткашонро дар роҳи соҳибӣ кардани замину оби бойҳои гуреза ва асбоби деҳқонии онҳо ва барои дар қишлоқи худ хуҷаин шуда обод кардани он ташкил кард. лекин кори дар роҳи ободии қишлоқ карда истодаи Рӯзимурод бисёр дароз накашид. ба зудӣ амир амалдорони ӯ, бойҳо ва ҷадидҳо босмачигариро ташкил карда, ба муқобили болшевикон, ба муқобили камбағалон, ба муқобили ҳамаи меҳнаткашон ва дар мамлакат хуҷаин шуда барои ободӣ ва аз навсозӣ кӯшиш кардани онҳо баромаданд. аз ҷумла Эшонқулбой ва Шоқул ҳам дар мамлакатҳои берун яроқ тайёр карда ба босмачиён ёрӣ доданд ва дар навбати аввал онҳоро ба муқобили қишлоқи пештараи худашон, ки дар вай бо сардории Рӯзимурод камбағалон соҳибӣ мекарданд, фиристонданд. дар муқобили ин ташаббуси хоинонаи бойҳои гурезаи қишлоқ, Рӯзимурод дастонашро ба бағал андохта дам нанишаст. ӯ дарҳол бо ташкилоти партиявии раён ва ревкоми он ҷо алоқа баста ва яроқ гирифта, аз худи деҳқонони камбағал ва батракон дастаи худмудофиакунӣ дуруст кард. моҳи декабри соли 1921 буд. ҳаво он қадар хунук набошад ҳам барф бо донаҳои калони лаклакӣ меборид. барфҳои борида истода пеш об шуда, хокҳои ширешмонанди канорҳои дарёи Амуро лои сақичмонанди часпак мекарданд. қишлоқ хомӯш ва ором буд. фақат ин хомӯширо садои дар лои сақичмонанди елим бар ин часпак шалб карда пой мондани дастаи худмудофиакунии қишлоқ вайрон мекард. даста ба вайронии ҳаво ва лои замин нигоҳ накарда, чун парвонаи гирди шам гирдогирди қишлоқро мегашт ва аз ҳуҷуми ногаҳонии босмачиён вайро мудофиа карда намешуд. шаб аз нима гузашт
нафарҳои даста, ки дар зери барф ва рӯи лой мегаштанд, хунук хӯрданд. Бинобар ин сардор ва роҳбари даста Рӯзимурод дар атрофи қишлоқ ҷо ҷо посбон гузошта, дигаронро барои гармшавӣ ва дамгирӣ ба хонаҳояшон рухсат дод ва худаш ҳам ба хонаи худ даромада, ба пеши оташ нишаста, пойҳояшро гарм ва либосҳояшро хушконидан гирифт. Рӯзимуродро, ки дар пеши гулхан хобида монда буд, садои як милтиқи аз дур паронидашуда бедор кард. ӯ, ки либосҳояшро накашида хобида буд, бедор шудан замон милтиқашро ба даст гирифта аз хона ба рӯи ҳавлӣ ҷаста баромад ва бо тезии барқмонанд аз ҳавлӣ ба кӯча рафт. Дар сари кӯча яке аз посбонон, ки Рӯзимурод ӯро дар беруни қишлоқ ба қаровулӣ таъин карда буд, асп давонда омада ба ӯ рӯбарӯ шуда маълумот дод: дар вақте ки ман бо рафиқам дар ҷойҳои ба мо таъиншуда дидбонӣ карда мегаштем, ба ногоҳ босмачиён ҳуҷум карда ба мо тир парондан гирифтанд. Рафиқи ман бо тири аввалин ғалтид ва ман барои ба ту хабар додан асп давонда ба ин тараф омадам. Дар ин вақт аз ҳар тарафи қишлоқ садои милтиқ шунида шудан гирифт. Ба рафта бедор карда ҷеғ зада овардани нафарҳои дастаи худмудофиакунӣ ҳам эҳтиёҷ наафтод. Ҳамаи онҳо ҳам бо садои аввалин милтиқ бедор шуда буданд ва то бо посбон гап зада тамом кардани Рӯзимурод, ҳамаи онҳо пасу пеш омада дар гирди ӯ ғун шуданд ва ба фармони ӯ тайёр истоданд. Рӯзимурод дастаро ба чанд гурӯҳ тақсим карда, ҳар гурӯҳро дар зери роҳбарии як ҷавони далер ба як тарафи қишлоқ фиристод ва худаш ҳам гурӯҳеро гирифта ба тарафе, ки як посбонаш аз тарафи босмачиён кушта шуда буд, рафт. Рӯзимурод ҳанӯз аз қишлоқ набаромада буд, ки ба босмачиён рост омад. Босмачиёне, ки як посбонро кушта буданд, ба қишлоқ пахш карда даромада, ҳавлиҳои канори қишлоқро толон мекарданд ва молҳои пинҳон кардаатонро ёфта диед гӯён деҳқононро дар таҳти қин гирифта, бо қамчин, бо қундуқи милтиқ ва бо пушти шамшер мезаданд. Рӯзимурод, ки бо ғуриши шермонанд ҳаюҳӯю андохта ба акси ҳуҷум даромада буд, дар 15 дақиқа онҳоро тормор карда ба гурехтан маҷбур кард. Босмачиён мурдаи 2 одам ва як аспро ба майдон гузошта гурехтанд, аммо маҷрӯҳ шудани чӣ қадар одами онҳо маълум нашуд. Аз дастаи Рӯзимурод танҳо 2 нафар сабук маҷрӯҳ шуда буд. Рӯзимурод нафарҳои аспакии худро барои хабаргирии тарафҳои дигари қишлоқ фиристода, худаш дар ҳолате ки пиёда буд, бо пиёдагон босмачиёни ба гурез маҷбуршударо пеш карда рафт. Лекин ба босмачиёне, ки савора мегурехтанд, расида натавонист. онҳо дар паси як тале, ки дар он ҷо буд, ғоиб шуда рафтанд. Рӯзимурод ба болои он тал теппа баромада, дар он ҷо шинак сохт ва ба хабарҳои аҳволи атрофи қишлоқ нигарон шуда истод. Акнун барф монда буд, ҳаво кушода, абрҳо баргардида буданд. Ситораҳо монанди чилчароғи шифти хонагӣ медарахшиданд ва ҳаво сард шуда буд. Сахт набошад ҳам, боди тунди сабук рӯи одамро мелесид ва гӯё ки яхпарчаҳои шаффофро молида истода бошад, пӯсти рӯи касро ба фарфар паридан маҷбур мекард. Сардии ҳаво ба дараҷаи яхбандондонаи лои замин нарасида бошад ҳам, бадани одамони либостунукро меларзонд. Бисёр вақт нагузашта, чапарҳое, ки барои хабаргирии атрофи қишлоқ рафта буданд, пасу пеш расида омадан гирифтанд. назар ба маълумоти онҳо дар он тарафҳо хотирҷамӣ буд. аз босмачиён асаре наменамуд. онҳо дар он тарафҳо ба ягон кас
ва ҷое ҳуҷум накарда буданд, чапарҳо мегуфтанд. маълум мешавад, ки босмачиён барои фиреб додани мо ва пароканда кардани қувваи мо аз ҳар тараф тире андохтанд ва ҳуҷуми ҳақиқии худро танҳо аз ҳамин тараф сар карданд. чапарҳо дар он тарафҳо дар тозии асп то дуриҳо рафта бошанд ҳам ягон босмачиро надиданд. рӯзимурод бо шунидани ин хабарҳо як дараҷа осуда шуда бошад ҳам тамоман хотирҷам нашуд, балки аз ин фурсати осоиш фоида бурда барои дурусттар истидодагӣ кардан ба ҳуҷуми ояндаи босмачиён ба тайёрӣ даромад. бинобар ин ӯ ба посбонони атрофи қишлоқ хабар фиристода фармуд, ки дар ҷойҳои муҳим дидбон гузошта худҳояшон ба маркази қишлоқ ғун шаванд ва худаш ҳам бар болои тал дидбони кордонеро монда бо нафарони худ ба қишлоқ баргашт. рӯзимурод дар пеши масҷиди қишлоқ ҳамаи бошандагони он ҷоро, хоҳ пир бошад, хоҳ ҷавон ва хоҳ яроқнок бошанд, хоҳ беяроқ, ғун кард ва баъд аз ғун шудани мардум ӯ маҷлисро кушода ба гап даромад. душман ҳанӯз зинда аст, ҳатто зиёд ва қувватнок шуда истодааст. ба як бор шикаст хӯрда гурехтани ӯ, фиреб хӯрда осуда нишастан як кори бачагонае мешавад. бинобар ин ҳамаамон ба даст яроқ гирифта ва ҷанг карда тавонистанро ёд гирифтанамон дар кор аст. барои ҳама кас яроқро аз куҷо меёбем, ки ҳамаамон машқ мекунем, гуфта як кас сухани рӯзимуродро бурид. сабр кун, ман ба чӣ тариқа машқ карда тавонистани ҳама касро гуфта медиҳам, гуфт рӯзимурод ба он кас нигоҳ карда ва сухани худро давом кунонид. рафиқоне, ки то ҳол ба даст милтиқ гирифта машқи ҷангро нағз аз худ кардаанд, яроқҳояшонро ба касоне, ки то ҳол машқ накардаанд, медиҳанд ва худҳошон ба даст каланд ва бел гирифта ба атрофи қишлоқ баромада ҳандақ мекованд ва шинак месозанд. то милтиқандозӣ ва нишонгириро омӯхтани он рафиқон, мо ба район одам фиристода яроқ меорем ва ҳамаро мусаллаҳ мекунем. баъд аз рӯзимурод эргашт бедандон ба сухан даромада гапҳои ӯро қувват дод ва баъд аз гап задани чанд нафари дигар мувофиқи таклифи рӯзимурод қарори даҳанакӣ қабул карда шуд. рӯзимурод баъд аз маҷлис барои яроқ талаб кардан ба район одам фиристода дар қишлоқ корро сар кард. мувофиқи қарори маҷлис ҷангнодидагон ба машқи милтиқ ва дигарон ба ҳандаққовӣ ва шинаксозӣ даромаданд. худи рӯзимурод асп савор шуда ба болои шинаксозон мегашт ва гоҳ ба сари машқкунандагон мерафт. то соатҳои 12 рӯз хеле кор пеш рафт. чанд ҳандақ кофта шуда, пешҳои онҳо бо тӯдаҳои хокҳо баланд карда шуд ва дасту дили онҳое ҳам, ки то имрӯз ба дасташон яроқ нагирифта буданд, аз садои милтиқ намеларзидагӣ шуд. баъзеашон ҳатто нишонро ҳам мезаданд. рӯзимурод аз ин комёбӣ хурсанд шуд. ӯ мардумро барои хӯрокхӯрӣ ба 2 соата дамгирӣ рухсат дода, худаш ҳам ба хӯрокхӯрӣ нишаст. рӯзимурод ҳанӯз хӯрокашро хӯрда тамом накарда буд, ки як пиёда ба пеши ӯ омада бо ӯ махфиёна ба гап даромад. назар ба маълумоти ӯ, дар як қишлоқе, ки аз он ҷо тахминан 25 километр дурӣ доштааст, босмачиён ҳаракати махфиёна сар кардаанд. онҳо дар хонаи оқсақоли он қишлоқ, ки то ҳол бар рӯяш ниқоб кашида худро тарафдори ҳукумати советӣ нишон медодааст, маҷлисҳои махфӣ мекарданд. онҳо баъд аз яроқдор кардани нафарони худашон, ки дар ҳар ҷо махфиёна мегаштанд, рӯйрост хуруҷ карданӣ буданд. босмачиён яроқро аз куҷо мегиранд? гуфта рӯзимурод сухани пиёдаро бурид. назар ба ҷавобе, ки пиёда ба ин пурсиши рӯзимурод дод, маълум шуд, ки босмачиён то ҳол
бештарин яроқи худро аз мамлакати ҳамсоя мегирифтанд. як қисм яроқҳое ки ба онҳо аз берун меояд ба дасти сарҳадчиён афтад ҳам ба ҳар ҳол бо роҳҳои гурезагӣ боз яроқ омада истодааст. лекин дар ҳамин рӯзҳо онҳо умед доштанд ки аз даруни мамлакати худамон яроқи бисёре ба даст дароранд ва бо онҳо ҳамаи одамони худро яроқдор кунанд. ҳатто онҳо мегуфтанд ки агар мо ба атрофи худ боз ҳазорҳои йигити нав кашем ҳам аз яроқ камӣ намекашем. назар ба қавли он пиёда, камбағалони он қишлоқ ки аз хуруҷи ба наздикӣ мешудагии он босмачиён хабар ёфтаанд, ба қишлоқҳои атроф кас фиристода ин аҳволро фаҳмидаанд ва аз ин ҷумла он пиёдаро ба ин қишлоқ ба Рӯзимурод фиристоданд. Рӯзимурод ки ин аҳволро шунид, аз як тараф тайёрии худро тезонида бошад, аз тарафи дигар барои овардани яроқ боз ба раён ба ревком як одами дигар фиристод. дар рӯзи дуюми кор атрофи қишлоқ гӯё тамоман бо хандақҳо ва шинакҳо печонда гирифта шуд. ба пеш рафтани кори хандақковӣ заҳкашҳои кӯҳна ҳам ёрӣ дод. як заҳкаши калон ва дароз буд, ки аз пеши тал то ба як кӯли пуроби найзор қариб чоряки гирдогирди қишлоқро фаро мегирифт. кофтан ва пуроб кардани ин заҳкаш бо андак меҳнат ба даст даромад. машқи милтиқ ҳам мувофиқи дилхоҳ пеш рафт. қариб ҳамаи он касоне ки милтиқ бардошта метавонистанд, бо навбат машқ карда тирандозӣ ва нишонзаниро ёд гирифтанд. акнун комёбии аҳолии қишлоқ дар мудофиа танҳо ба милтиқҳо ва тирҳое ки аз раён омаданашро нигарон буданд нигоҳ карда монда буд. аммо аз раён хабари навмедонае омад. ҳарду чапаре ки ба раён барои яроқ биёрӣ рафта буданд, дасти холӣ баргашта омаданд. назар ба қавли онҳо, раиси ревком ба онҳо гуфтааст: овозаҳое ки дар бораи ба қишлоқҳо ҳуҷуми ногаҳонӣ кардани босмачиён шуда истодааст, овозаи беасли бардурӯғ аст. ин гуна овозаҳоро худи босмачиён қасдан паҳн мекунанд. мақсади онҳо аз ин кор бо ин гуна овозаҳо дастаҳои худмудофиакунии қишлоқҳоро тарсонда, онҳоро дар пайи аз раён яроқталабӣ андохтан ва ба воситаи онҳо яроқҳои раёнро ба қишлоқҳо пароканда кардан ва баъд аз он раёни беяроқ ё ин ки камяроқмондаро бо осонӣ пахш карда гирифтан аст. назар ба қавли раиси ревком, баъди ба дасти босмачиён даромадани раён, қишлоқҳо худ аз худ аз они онҳо мешуданд. бинобар ин яроқҳои дар раён будагиро пароканда карда ба қишлоқҳо фиристодан дуруст набудааст. агар ба ягон қишлоқ таҳлуқаи ҳақиқӣ рӯйдодаро ба ревком хабар диҳанд, ӯ на танҳо барои бо яроқ ёрӣ додан, балки барои ба зудӣ ба он ҷо фиристодани қувваи ҷонноки яроқдор ҳам тайёр будааст. Рӯзимурод аз ин ҷавоби раиси ревком ба шубҳа афтода бошад ҳам наумед нашуд, балки ба қувваи худ, ба қувваи камбағалони қишлоқ такя карда истода, боз ҳам бо ҷиддияттар ба кори